назираи 24 сола як модари ҷавон аст. Фарзандаш 3 сола шудааст ва мегӯяд баъди таваллуди фарзанд ва дар солҳои аввали тарбияи кӯдак аз худ фаромӯш кард ва ҳоло эҳсос мекунад, ки шавҳараш ҳарчи бештар аз зиёд будани вазну тағйирот дар симои зоҳириаш нороҳатӣ мекунад. назира мегӯяд, агар ҳангоми таҳсил дар донишгоҳ ӯро ба шавҳар намедоданд, ҳоло имкон дошт кор ҳам кунад. вай мегӯяд реҷаи хонанишинӣ ба ҳавсалаи зан ҳам таъсир мекунад ва дигар мисли гузаштаҳо масъалаи намуди зоҳириву зебоӣ ва дилрабоӣ ба мадди охир мегузарад. вале маҳз ҳамин марҳилаи талош барои эҷоди зиндагии шоистаи оилавӣ ва бунёди чорсутуни хона боиси хонавайронӣ мешавад. занҳои зиёде баъди модар ва соҳибхоназан шуданашон бадбахт мешаванд. эҳсос мекунанд, ки ҳамсаронашон ҳамоно ҳолу ҳавои духтарони мӯрчамиёну замонавӣ ва аз худ огоҳу олуфтаро доранд. масъулони марказҳои варзишӣ ҳам мегӯянд, аксари заноне, ки ба назди онҳо меоянд, аксаран аз имтиҳони сахт ва шикастҳо гузаштаанд ва ҳоло мехоҳанд аз роҳи таҳрири симову ҷисми худ дубора ба як зани дилписанд табдил шаванд. барои кӯмак ба бонувон танҳо дар душанбе даҳҳо марказҳои варзишиву саломатӣ амал мекунад. таҳқиқоти махсусе дар ин замина вуҷуд надорад, вале мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки шумораи муштариёни чунин марказҳо ҳоло на танҳо аз ҳисоби сирф занони сарватманду нозпарвард, балки бонувони сину сол ва машғулиятҳои мухталиф зиёд мешавад. ин занҳо барои машқи бадан, шиноварӣ, истифодаи тренажёр ё дастгоҳҳои варзишӣ меоянд. дар баробари гузаштан аз дарсҳои махсуси мураббиҳои касбӣ бо ҳамдигар муошират мекунанд ва дар ин гуна мулоқоту вақтгузарониҳо бисёре барои худ як оромиши равонӣ пайдо мекунанд. хонум Лола, ҳамсари як сарватманде аз Душанбе, ки ба хотири вазни зиёдаш баъди таваллуди 3 фарзанд бештар дар хона буд, ҳоло пои пиёда ҳафтае 3 бор ба машқгоҳ меравад. дар ним сол 10 килограмм вазнашро партофта хеле сабук шудааст. мегӯяд нафасаш ҳам рост шудааст, вале муҳимтар аз ҳама Лолаи 47 сола эътимод ба нафс пайдо кардааст ва медонад, ки дигар намегузорад шавҳараш ӯро хор кунад. модарам мегуфт ахлоқу одоби Ҳамида муҳимтар аз ҳама чизи дигар аст, вале вақте баъди таваллуд ба хонадорӣ тадриҷан фарбеҳ шудам, вазнам 90 килограмм шуд. шавҳарам маро зери по кард, писанд намекард, дағал буд. дар 46 солагӣ бори аввал ба машқгоҳи варзишӣ рафтам. дар ҳамон ҷо дарк кардам, ки ман зани зебо ҳастам, ҳанӯз ҷавонам ва бояд дар фикри худ бошам. Лола, ки бо дипломи донишгоҳи политехникӣ рӯзе ҳам кор накардааст, мегӯяд дар асл на танҳо вазну намуди зоҳирӣ муҳимфикронӣ ва боварӣ ба худ аст. ба гуфтаи Зарина, яке аз мураббиёни маркази варзишии Гармония дар шаҳри Душанбе, ҳангоме ки занон ба маркази онҳо барои тамрин меоянд, ба онҳо машқи йога пешниҳод мешавад, то баъд аз ин давраи варзишӣ занон тавонанд нахуст ба худашон писанд оянд. йога дар баробари варзишу ҳаракат инчунин оромиши равониву рӯҳиро ҳам дар назар мегирад. дар миёни муштариёни хонум Зарина модарони то 5 фарзанд ҳам дида мешаванд. дар ҳоле ки барои бархе занон, ки фарбеҳӣ ё ноҷинсии онҳо мояи нороҳатии ҳамсаронашон шудааст, мутахассисони ғизо маслиҳат медиҳанд, ки онҳо ба парҳез рӯ биёранд ва ин метавонад барои муносибати ҳасанаи онҳо мусоидат кунад. Парвина Камолова, диетологи тоҷик, низ ҳаминро ба занону модарони ҷавон маслиҳату машварат медиҳад. ҷомеашиносон мегӯянд, аксари бонувони тоҷик баъд аз издивоҷ ва 30-солагӣ вазни худро ба якборагӣ тағйир медиҳанд ва фарбеҳ мешаванд. як омили дигари фарбеҳиро ҳам мутахассисон дар худдории занони ҷавон аз варзиш ва машқи бадан медонанд.